шукрона баробари ба дунё омаданаш аз тирагии чашм азият мекашид. ташхис муайян намуд ки ӯ ба катарактаи модарзодии чашм гирифтор шудааст. мебоист ҷарроҳии ӯ фавран анҷом дода шавад, аммо бинобар шароити номусоиди зиндагӣ волидонаш натавонистанд ба ҷарроҳӣ розӣ шаванд. онҳо ба ташкилоти ҷамъиятии дунёи меҳр муроҷиат намуданд. хушбахтона пас аз чанд рӯзе ки мо дар бораи вазъи саломатии шукрона тариқи телевизиони ҳафтситора маълумот додем, соҳибкоре дарёфт шуду тамоми хароҷоти ҷарроҳиро пардохт кард. ҳоло бошад пас аз ҷарроҳиву табобат шукрона бо модараш дар хона аст. ба дунёи меҳр муроҷиат карда будам. як соҳибкор ёрдам дод мура. раҳмат барои соҳибкор ҳамиқа дастгирӣ кард. раҳмат ба дунёи меҳр ҳамиқа духтарчама дастгирӣ кард. раҳматҳои калон духтарами раҳматҳои калон духтарчама ина я 3-4 рӯзи бурмадан худо рашига 100% духтарам раҳматҳои калон барои соҳибкорам барои дунёи меҳрам парвардигори карим дар ин моҳи шарифи рамазон ёрдам додем. худованд дунёи бараката дар саршу бурезона худованд дарди саршо набинем. худованд шифои комил шубтия беморора ва раҳматҳои калон. шукрона айни замон дар даву тоз асту хурсандона давраҳои беғаши кӯдакиашро мегузаронад. зеро пас аз 4 соли интизориҳо ба чашмони ӯ нур баргашт. ҳоло модару кӯдак хурсанд аз онанд ки бо дастгирии соҳибкорон ҷарроҳии чашмони шукрона бо муваффақият гузашт. умедҷони 13 сола имрӯз ба дастгирии мову шумо бинандагони азиз ниёз дорад, зеро вай низ мехоҳад мисли дигар ҳамсолонаш дар таву тоз бошад, баҳри амалисозии орзуҳояш талош варзад. аммо ҳодисае ки ҳанӯз дар овони 8-моҳагиаш бо ӯ рух дод, ӯро ошуфтаи дарду ғам кардааст. дар овони кӯдакӣ пойҳояш сӯхтаасту 13 сол мешавад ки аз пои равон мондааст. ҷарроҳи фарзандам плизиёд мебравад. ман ин хунаш кам ин ба 3 бор наркос метим гуфтан ку ин аввалаш худо дуюмаш мо мана мо ҳаракат мекунем ки фарзанди шумое мана мисли фарзанди дигаро нақс карда мана вай кунем гуфта чизе кардан. ҳам бо ман пулиям набуда дошт кор карда мебиём фақат мана зиндагию бинобар маълумоти табибон барои сиҳатёбии ӯ мебояд 3 марҳилаи ҷарроҳӣ гузаронида шавад. оилаи онҳо бинобар шароити номусоиди зиндагӣ имкони пардохти ҷарроҳиро надоранд. аз ин ро ба ташкилоти ҷамъиятии дунёи меҳр муроҷиат намуданд. ташкилоти мазкур тасмим гирифтааст тавассути қуттиҳои хайриявӣ ва ҳамёни мобилӣ барои ҷарроҳии Умедҷон маблағи заруриро ҷамъоварӣ намояд. биёед дар ин амали хайру савоб барои сиҳатёбии боз як кӯдак саҳми худро мегузорем. доғи 4 фарзанди ҷавонмарг бемории яккаписар рӯз аз рӯз санавбару шавҳарашро ҷигархун менамояд. ин зану шавҳар ки маъюби гурӯҳи дуюм мебошанд ба дастгирӣ эҳтиёҷ доранд. онҳо яккаписари худро аз доми марг наҷот доданд ва бо ҳазорон умед ба камол расониданд то дар дами пирӣ дастгирияшон бошад. аммо бемории пойбанди фарзандашон гардиду акнун онҳо умедашон аз шумост, бинандагони азиз. Selam balboma raftan balboma hamsam etelagargi pisam miyonasga qaltirgi miyonasgasiga. Bu balba miyonasba ane keregi. Plasmas. Azob inba psanamba.
دینا درکار پچکاش مایلاش گفتم هیچ مثلا سب شوهر دادو گفتم مرد بینا تمام گفتم بچه گفتم من شدم واز بین بالاش من خانه و رات دیگه من کافی خورد هم ماش این اویله در جماعت خستیورزی نوحیه باباجون غفورов در شرایط وزنین زندگی دارند. خانه آنها در حالت صدمه‌ای قرار داشته ترس از آن دارند که روز دیوارهای فرسوده بر سرشان فرو می رود. برای جمع آوری مبلغ بهر تعمیر خانه صنوبر در بازار و مغازه و نقطه‌های سودای ولایت کتی‌های خیریوی برنامه دنیای مهر عمل می نماید. اینچنین شما می توانید طریق همیان موبیلی کمک خود را روانه سازید. волида маҳмуд ва сокини ҷамоати ҳайдар-усмони ноҳияи бобоҷон ғафуров буда ӯ низ ба дастгирӣ ниёз дорад. ягона духтараш маъюби гурӯҳи якум буда парастории набира бар дӯши ин модар мебошад. волида худ низ бинобар вазъи саломатӣ имкони ҷое кор карданро надорад. ман пенсия 120 сомон мегирам, оду рӯғану продуктома намерасад. духтарам сал беморӣ вай шуд, рӯҳӣ шуд. من این بچه چی نونچای که کلان کردم مادرش نگاه کنه تو نیست من نگاه کردم شیری تنش نبود فقط نون ترک دادم волида бо набира ва духтараш дар шароити номусоид зиндагӣ дошта аз эҳсонкорону хайрхоҳон дасти мадад мехоҳанд. ташкилоти ҷамъиятии дунёи меҳр тасмим гирифт дар моҳи шарифи рамазон тариқи қуттиҳои хайриявӣ ва ҳамёни мобилӣ барои таъмири хонаи волида маблағи зарурӣ ҷамъоварӣ намоянд. нафароне ки мехоҳанд дар ин амали хайр саҳми худро гузоранд метавонанд дар тамос бошанд. биёед дар ин моҳи хайру савоб дасти эҳтиёҷмандонро мегирем.